осорхонавиро ба роҳ мемонад. طبق маълумот давоми соли 2018 наздик 120 000 нафар ба тамошои осорхонаи миллӣ омадаанд ва аз ин шумора 4465 нафарашон тамошобинони хориҷӣ мебошанд. сайёҳати хориҷиёнро мубирхон ҳамроҳ бо беш аз 30 роҳбалади муассиса таъмин намудааст. ӯ мегӯяд дар ҷараёни сайёҳат талош мекунанд ки ба тамошобинон паҳлӯҳои муҳими нигораҳоро шарҳ диҳанд. ман бо камоли фахр гуфта метавонам ки дар осорхонаи миллии Тоҷикистон табақаҳои аз табақаҳои гуногун тамошобинон дидан менамоянд, аз кӯдакон сар карда то ба калонсолон то ба хориҷиён ки мо бо онҳо фаъолият дорем. кӯшиш ба харҷ дода мешавад ки ҳамон ҷанбаҳои яъне асосӣ фактҳо ва далелҳои асосиро ба онҳо шарҳ дода шавад. дар маҷмӯъ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон барои пешбурди кори сайёҳати осорхонавӣ 35 нафар муваззафанд. роҳбаладон бо забонҳои тоҷикиву русӣ, англисӣ, арабӣ, урдуӣ ва ҳиндӣ ба тамошобинон сайёҳатро фароҳам меоранд. дар ҳисоби тамошобинони хориҷии осорхонаи миллӣ шаҳрвандони Россия, ҷумҳурии мардумии Чин ва ҷумҳуриҳои Осиёи марказӣ дар ҷойи аввал меистанд. таркиби сайёҳон ва меҳмонони хориҷӣ бениҳоят гуногун ҳастанд ва тибқи омори таҳлил гардида шумораи онҳо беш аз 52 кишвари оламро аз 5 қитъаи олам дар бар мегирад. аз кишварҳои Канада, Иёлоти Муттаҳидаи Америка, Бразилия, Олмон, Англия, Фаронса, Нидерландия, Брюссел, Швейтсария, кишварҳои назди Балтика, Ҷумҳурии Мисри Араб, Арабистони Саудӣ, Амирати Муттаҳидаи Араб, Қатар, Кувейт, ҳамчунин кишварҳои Афғонистон, Покистон, Ҳиндистон, Ҷумҳурии мардумии Чин, Индонезия, Малайзия ва ниҳоят Австралияро ташкил медиҳанд. шӯъбаи табиат, шӯъбаи таърихи босон ва асрҳои миёна, шӯъбаи таърихи нав ва навтарин ва шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ ки дар 4 қисмати осорхона ҷой гирифтаанд, ҳар яке барои сайёҳон дар алоҳидагӣ ҷолиб будааст. агар як қисмати сайёҳон ба нигораҳои таърихӣ таваҷҷӯҳ кунанд, барои қисмати дигар табиату иқлими кишвари мо ҷалбкунанда аст. таваҷҷӯҳи меҳмонони осорхона, махсусан меҳмонони хориҷӣ вобаста ба экспозитсияи осорхонаи миллии Тоҷикистон бениҳоят гуногун ҳастанд. гурӯҳи меҳмононе мешавад ки таваҷҷӯҳи онҳо бештар ба шӯъбаи табиат равона гардидааст ки дар он ҷо онҳо ба канданиҳои фоиданок, иқлим, обу ҳаво, набототу ҳайвонот ва парваришгоҳу мамнӯъгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот мегиранд. аммо гурӯҳи дигари меҳмонон бошад, масалан онҳо бештар ба таърих такя карда аз даврони асри санг то даврони истиқлолият маълумот мегиранд. гурӯҳи меҳмонони дигаре низ вуҷуд дорад ки онҳо таваҷҷӯҳи худро ба анъанаҳои мардуми халқи тоҷик, махсусан ба ҳунарҳои мардумӣ равона месозанд. давоми 3 соли оянда ки ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст, роҳбарияти осорхона умед бар он доранд ки шумораи тамошобинони худро аз ҳисоби сайёҳони дохиливу хориҷӣ боз ҳам афзоиш диҳанд. ин дар навбати худ ба муаррифии ҳарчи бештари таърих, расму оин ва фарҳангу маданияти мо дар арсаи ҷаҳонӣ мусоидат хоҳад кард.